Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barodaroni qandim, javonoyi muhtaram, navasako va havasakoy qandi bobosh, zinda va sarbaland bo'shin. Video navbati oidi assotsiatsiyayi blogeroy tojik. Xo'p, fikr andeshoy бобое ки пош далави гурай ва бисёр ҷавонои номуҳтарам интизоранд ки бобо кай мемарда боша. Ана ки суханои боборо гӯш кунед, оиди ассотсиатсияи блогерои тоҷик. Хоб мегӯм ки худо ҳафтпушташа раҳмат куна, ҳамун шахсе ки ҳамин ассотсиатсияи блогерои тоҷика ташкил кардааст, худо ҳафтпушташа раҳмат куна. Ва ҳамин бародар баха ҷияна дар бораи ё сардор монда, калон монда. Ҳамин анами хелда зури баъд бовар кард. Бояд хуҷаини ҳамин ассотсиатсияи блогерои тоҷик мисли анами бародар баха ҷиян бояд боша. Баха ҷиян қати албатта ман суханҳо кардагим, наворҳо кардагим, суҳбатҳо кардагим, оли суханҳо иншоалло дар бораи ин кас гап мезанем. Хоб барои чӣ ассотсиатсияи блогерои тоҷик сар ташкил шид? Яъне ки фикру андешҳои бобо оиди ҳамин ассотсиатсия. Хоб мо бояд ҳамқадами замона бошем. Замона пеш рафтааста. Замона ҳамаи корбор ба тариқи интернет, ба тариқи телефон шидааста. ҳамаи миллат ва ҳамаи миллатҳода, ҳамаи давлатҳода блогеро ҳастанд. ба чӣ мо бояд надошта бошем блогер? Бояд мо ҳам хел блогере дошта бошем ки дар ҷаҳон номӣ бошанд, ҷаҳонда номӣ бошанд. Ранги ҳами мисли фарзандои фарзонаи миллат, мисли манами Абу Али ибн Сино, мисли Саади Шерозӣ, мисли Абу Абдулло Рудакӣ. Анам хело фарзандои ҳастанд ки дар тамоми курраи замин номҳои инҳо ҳастанд, номҳои инро мегиранд. фаҳмидӣ? Номҳои инро мегиранд. Барои ҳамин бояд блогеромон ҳам хел бошад. Лекин афсус дар ин солҳо, дар асри 21 бигем, дар ин солҳои мисол пешравии интернет, пешравии мисол технология, ҷавонои мо аз рамкаи баъзеш ай рамкаи одаму одамгарӣ баромадагиянд, аз рамкаи ҳамин меҳру муҳаббат нисбати ба калонон, нисбати ба ватан, нисбати ба модар коста шудагиянд. фаҳмидем? Ман медонам вақте ки мо ҷавон будем, нисбати калонон, нисбати модарон, нисбати ватан, нисбати зебогии ватан бисёр як меҳру муҳаббат доштем. мо ҳозир ҷавонҳоро мебинем, бисёри ҷавоно аслан намедонанд, аслан як 30 сол пеша намедонанд, 30 сол пеш чӣ воқеаҳо буд дар ин Тоҷикистон, ҳамуро намедонанд. вазифаи ҷони блогеро чи аст? тарбия кардан ин насли наврас, наворҳо кардан, фаҳмондан ба насли наврас, муаррифӣ кардани мисол сарзамини тоҷикҳо дар арсаи байналмилалӣ, муаррифӣ кардани тамоми зебогиҳои ватана. ман як мусафиди мисол ба гуфти шумо беақл, ақлам коста шудагиай, ақл надорам, ҳамин қадр ақл дорам ки навор кунам. фикри манам яй ки ҳатман залул буд анами чира ассотсиатсияро ташкил кардан. иншоалло нав ташкил шидааст, нав шермардои ватан ҷамъ шидаастанд, нав сарҷамъ шидаастанд ва дигар блогерое ки ҳозир ҳамин хел бевай мондагиҳо, беназорат мондагиҳанд. аслан бояд ана ин блогеро нисбати вайҳо видео кунанд ки шумо хеле коро накунед. ба шумо шанс додагиҳад, ба шумо ютуб шанс додагиҳад. ман ҳамчун бобои бесавод гап мезанам, шанс додагиҳад ки хоҳиш мекунам ай блогерои ай ассотсиатсияи блогерои тоҷик, шахсан ай бародар мисол ман ҳамин бахаҷиян, кадом блогере ки гапҳои қабеҳ мегавуд, мисол нигоҳ мекунӣ гапҳош ҳамаш
дашному ҳақорату ба ҷомеа фоида надору ҳамаш ҳами приколои вайрон кардани ҷомеае ку вай ҳуқуқ дора ба ҳами блогерои бақувват ҳуқуқ доранд ки жалб занен мисол каналашон маҳкам шавад. фаҳмидед? барои ҳами аҳсан ба ин ассотсиатсияи блогерои тоҷик мекунам ман. хоб шахсан ба ҳами бародар бахаҷиян албатта ин шермарди ватан аслан ман хеле нағз мешиносим ира суханҳо кардагиам не ки фикр мекунем ки ёшаю чунон ҳам пастию баландиҳои зиндагӣ хондаи намедунам ич чиз дора ки ман ҳами ба ҳами сину солум ку ба ҳами сину солум ҳами то метавонем ягон манёрча мекунем мегӯем ки кане ҳамира вай кунем ки нигоҳ менам вай уже и дарсора гузаштагиа уже и дарсои 60 сола дарсои ма вай кардагиам ку бахаҷиян аллакай дар фикру дар зикрш ҳаста. фаҳмидӣ? ин бахаҷ аҳсан ба ин шермарди ватан мегӯм ай мо умеди калон дорем иншоалло ба амри худо блогерро сарҷам мекунам иншоалло ба амри худо яке аз фарзандои бароманди миллати тоҷик мешавад ҳамин бахаҷиян ҳамчун як бобо ман ҳамихел яъне ки дар бораи мисол баҳогузорӣ мекунам ва дар бораи дигар блогерро ҳам иншоалло ба амри худо чени фаҳмишим ченисим ҳамсӯҳбат шидагӣ ман иншоалло наворҳо мекунам. хоб интизор шед наворҳои бобигира. хоб вақте ки мо суҳбат мекунем қатъи бахаҷиян чунон ҳам доноай чунон ҳам зиракай чунон ҳам нисбати калоно ҳурмати эҳтироми калон дора нисбати калоно ҳурмати эҳтироми калон дора нисбати ҳамкасбош ҳама вақт дар кову шурай ҳама вақт нигоҳ мекунӣ як кор кездай энергичный баша худо нигаҳбонш боша. ма ира кам шӯхирам мекунам қатиш кам вайш мекунам ма ба номи аллоҳ қасам ҳурмати эҳтироми хос дорам нисбати ин ва ваям ягон гапе нагуфтаи мара ки сол ҳамин озурдадил шуда бошам. албатта мара ҳеҷ гапи қабеҳ гуфтагӣ нестай хел бини ба бини гуфтагӣ нестай не ки ин бахаҷиян бо дигар ваяй дигар шахсай. хоб мо аи ассотсиатсияи блогерои тоҷик иншоалло умеди калон дорем дар оянда хуб мешавад дар оянда фақат бояд сарҷам бошанд бояд ягон блогери тоҷик беназорат намонад ҳанин бобош мегӯяд ягон блогери тоҷик беназорат намонад аллакай назорат даед шумо аллакай назорат даед фаҳмидӣ аллакай мову шумо дар назоратем фаҳмидӣ барои мо эҳтиёт шен наворҳои хуб кунем нисбати миллат нисбати ватан нисбати зан модар ягон видеои қабеҳ накунед фаҳмидӣ баъзе мана сайтҳои интернетӣ ҳастай фақат пасзани зани тоҷика фақат пасзани миллати тоҷика вале иншоалло ба амри худо видеои хуб мешавад ва ба ин албатта чанди вақти ман дар тамос нестам ба ин бахаҷиян ва чӣ гуфтанӣ ҳастам бахаҷиян корро мустаҳкам қаб блогерро сарҷам ку. хоб мо иншоалло ба амри худо аз шумо умедҳои калон дорем ҳаққи мо чӣ бобои пош далави гур ман онҷо ҷойнамоз ман инҷа таспиҳам 500 донаи таспиҳ бобош ана ку дар ҳаққи шумо чӣ кор мекунед мана бовар мекунед таспиҳи ман ман таспиҳ бобошара қатъием саргардуну 500 дона хеле дорад дорад субҳаналлоҳ алҳамдулиллоҳ астағфируллоҳ аллоҳу акбар гуфтан мегирам дар ҳаққи ҳамаи блогеро ман дуогӯ ҳастам ҳамчун бобои блогер барои ҳамин зиндаву сарбуланд бошед бахаҷиян миёнам сахт банд блогерро ҷамъ ку ягон указка ягон дангалчай бигивуд кадамеш ки вай намекунам якта гапа гӯш мекунам фаҳмидем хел мо дар инҷа шишта ба шумо барои шумо барои ватан барои гулгӯшони тоҷикистони азизам мо фақат дуо дуруд мекунем зиндаву сарбуланд бошед бахаҷиян толка бахаҷиян тоҷикистон ба пеш зинда бошед.